абдураҳмон Розиқов 8 моҳи пеш бо пули қарз барои кор ба Русия рафту аз он ҷо бо дасти холӣ ба хона баргашт. вай мегӯяд бар ивази заҳматҳои сангини чанд моҳа натавонистааст аз корфармо ҳақмуздашро бигирад. Розиқов мегӯяд ӯро бо 3 ҳамроҳаш як муҳоҷири ҳамдиҳаашон бо ваъдаи дарёфти кори хуб ба Русия бурда буд. Назаров Дилшод Ҳамроқулович мо як 4 нафара гирифта буд. Мо одамои як ҳамдиҳа гуфта мо рафтем. Мо гуфтем ки боварӣ кардем рафтем. Ино қасаму лодия инҷа хӯрданд ки ҷои кор аст, ҳамаи чи шароит муҳайё аст. Рафтем ягон шароит надоранд. Ҷангу ҷанҷол шудем, дастмон 5000 4000 баровардам додам, пешмон кардам. онҳо дар шаҳри Красноярски Русия сохтумончӣ буданд. корфармо барои 4 нафар бояд 320 000 рубл мепардохт, аммо каме бештар аз 30 000 рубл гирифтанду халос. абдураҳмон Розиқов чун бо гузашти 3 моҳ аз бақияи пул дарак нашуд, бо 3 ҳамроҳаш ба Тоҷикистон баргашт. Аммо дуруни падвал фишор мевардан, хай дига мо имконият надорем ягон ҷо равем. Пул надорем ки мисол ба шаҳр равем, ба ягон ҷо дига равем. Ягон имконият надоштем. 3 моҳ шуда омадам, намедонем ки дар ки ҷо муроҷиат кунем. ҳамина. шаҳобиддин Қурбонов яке аз дигар ҳамроҳони Абдураҳмон аст ки ба хотири нагирифтани ҳаққи кораш асабиву бемор баргашта ҳоло табобат мегирад. гӯё ки пули ҳамун раҳпули ма кор накардам, раҳпули ки меомадаги мерафтаги ма кор кардагине. бугу кардем, хай ҳами шапидан шапошап мондаги буд. қатиман лишна, қати ози ошкмон ошан қатиман лишна хеле кага. ҳамун бачае ки мана бурдаги ҳам Дилшод Назаров. шаҳобиддин мегӯяд рӯзе корфармояш ба хонаи ӯ омада таҳдидаш кардааст ба ҳеҷ ваҷҳ аз ӯ маблағ напурсанд, вагарна ба додгоҳ шикоят мебарад. тун бурад аз суд битем, худо гусон шумо судатед муроҷиат кинед, ман барам гавзанам. ҳамута гирифта рафт. Дилшод Назаров нафаре ки ба гуфтаи ҳамсоҳбатони мо онҳоро ба Русия бурда маошашонро напардохтааст, дар як тамоси телефонӣ ба Радиои Озодӣ ин иддаоҳоро рад кард. доказа дорам, письмо навистаги печато ҳамаш аста. Ама ҳаздорам, ама одамо дар пеши ҳар яке меомад дафтар ручкаи ҳисоб-китоб зарагам нор буловаргам. ин миёнравҳо ки бо номи бригадир маъмуланд, асосан бо кордиҳандаҳо музокира намуда аз номи муҳоҷирон шартнома мебанданд. бо худи коргарон бошанд, аҳдҳои лафзӣ доранд ки бештар вақт бар зарари онҳо анҷом меёбад. мақомот мегӯянд дар соли 2017 бар асоси аризаи 340 муҳоҷири корӣ дар Русия 34 миллион рубли русии дастмузди муҳоҷирони кории тоҷикро баргардониданд. ҳанӯз мақомоти Тоҷикистон омори расмии ошкор шудани ҳолатҳои фиреби муҳоҷирон аз сӯи корфармоҳои тоҷик дар Русияро дар даст надоранд.